аксия мегуфтем ин аксиямона бусардем марамад я потоки дига планшети телефонои нав омад Note 13 Pro 23000 будан нархошон 21500 рублшон кардем оперативкошон 8 памятошон 256 яке телефонои 1 сол гарантия дора и як вариант озма просто нишонтон метем ки мақсад види телефон чӣ хела 200 мегапиксел камераи асосиша 5000 мач батарейкаша ина дисплеи саузаш 5000 мач батарейкаша 60 ватта 20 зарядка дадарин комплектш дора так чихол дора пленка дора полный комплект просто телефона гирён мекунед истифода мебаред ин телефоно дамо аксияши друже ай 23000 рубл 21500 рублшон кардем метавонед номерои болои экрана занг занед смела заказ кунед ва дар инҷа Redmi Note 12S ки ин телефонам гандаст просто бисёрай ҳозир ман ҳуй мекунам дар ин комплектша шумо дар як бор нишон метавонед бинед бихед кучагиш бигирем так нигоҳ кунед ҳозир ман дар ин просто ин телефон ку телефони хеле майда ки дар даст ганда удобнияй так кӯй кардем болои боло да чихол дора ба фикрам чихол ва гапчап дар бораи телефон так дар инҷа худи телефон свети кабут дигар светоша мо дар наличие ҳастем марамад 128 дорем 156 дорем номерои болои экран метавонед занг занед смела заказ кунед нигоҳ кунед батарейкаш 5000 мач 108 мегапиксел камераи асосиш 90 гигагерц телефон кор мекунад процессорш боша Mediatek Helio G96 телефонча просто телефончаи майдак дар даст ганда удобния оқа майдаам нест но даста гарани удобния марамат кунед бародаро дигар светошам чӣ хеле гуфтем наличие ҳаста баъд дар ин комплект ҳаста зарядники 20 зарядкаи 33 ватта смела метавонед муроҷиат кунед заказ кунед так бо дар инҷа чӣ дорем дар инҷа Realme Note 50 ки телефони бюджетни телефонай бисёре уже медонанд ки телефонам хеле кор мекунад ки чӣ хеле ки маъқултар метавонед телефона истифода баред телефон нархш арзонай дорем 128 дорем 64 ҳама светош даже наличие мода ҳаста шумо фақат номерои болои экрана занг занед дар WhatsApp мода ёки прямои занг занед мо шумо дар нархоша мегем доставка ҳама шаҳрҳои Россия дорем тоҷикистонам ҳама шаҳрҳош доставка ҳаста Realme Note 50 камерош ка камерои чиай iPhone мақсад чихол пихол ҳама чи дар ин комплектша дора боз ман нишонтон метам так я дизайнша нишонтон метам дизайнаш батарейкаш 5000 мачай мақсад агар тоҷикистон роҳӣ кунем барои интернет кор кардан барои зарядаш беҳад хуби бадай сами лучший вариант барои хона так ин телефона дидем ишам дидем Note 13 Pro дар бораш гуфтем ва нашоти планшетҳо мегзарем планшетҳоро нигоҳ кунем бародаро д намуд ҳастай ҳастай ин хеле майдатар бо ҳастай калонаш ҳозир ман майдаш аввал шумо дар нишон метам нигоҳ кунем бародаро просто удобный бадай дидем майдак удобный бадай ва дар дарунаш инҷа ручка дора ки мақсад на фурат агар чиликота истифода бурдан ручка қатъи метавонед ки планшета истифода баред дар ин комплектшда чӣ дора так боз як дар ин комплектша хабар мегирем гапчап дар бораи худи телефон дар бораи худи планшет то есть так дар инҷа ҳастай зарядникош бале зарядникош ва переходникош агар хато накунам дар инҷа кабел ва дар инҷа блок ҳастай ин ручка қатъи кор мекунад метавонед обични планшетчара истифода баред просто даст дар удобни ва дар ягон ҷоам бурданӣ шуди метавонӣ бигирӣ барай марамат кунем бародаро нархошон хеле шоколадни нархана ҳама нархи арзона метавонед ба дили пир муроҷиат кунед ва инаи калоноша F+ планшетҳо F+ ин размерои калонша ки озишам ҳуй мекунед дар ин комплектша мебинем бародаро фақат шумо заказ кунед мо шумо равон мекунем худат истифода мебарӣ ёки барои ҷияна барои дарс тайёркуниш мегирӣ яка метавонед смела бигирӣ и долга хизматон мекунад иншоалло так озина ҳуиш мекунем коробкаро ҳуй кардем гапчап дар бораи худи планшет так дар инҷа ҳастай худи планшет баъд дар ин комплекти зарядник дора тамом нигоҳ кунем бародаро ина види планшета дидесен дар инҷа ранги iPhone бо кнопка доштай пленкаш задагӣ планшетча тайёр фақат мегирӣ ва истифода мебарӣ ногуфта намона ки планшетҳо ҳамаш симкарта мебаранд медонӣ ки прямо симкарта монӣ интернет истифода мебарӣ ягон ҷо гап мезанӣ чӣ коре ки мехоҳӣ метавонӣ кадам бигирӣ номерои болои экрана метавонед занг занед заказ кунед доставка чӣ хеле гуфтам ҳама шаҳрҳои Россия аст тоҷикистонам ҳама шаҳрҳош доставка дорем ба дили пир
метавонед заказ кунед. Бо хидматон дар барори кор имрӯза аксия мо дар ина ҳами телефонакҳо планшетакҳо буд. Нархошона метавонед дар Telegram канал дар WhatsApp мо нависем, мо шумода ҳатман равон мекунем. Бо хидматон дар барори кор саломатиона эҳтиёт кунед.